قومی به حج رفته کجایی کجایی معشوق همینجاست بیایی بیایی معشوقی تو همسایه و دیوار به دیوار در بادیه سرگشت شما در چی هوایی گر صورت به صورت معشوق ببینه هم خواجه و هم خانه و هم کعبه شمایی هم خواجه و هم خانه و هم کعبه شمایی. قومی به حج رفته کجایی کجایی معشوق همینجاست بیایی بیایی معشوقی تو همسایه و دیوار به دیوار در بادیه سرگشت شما در چی هوایی گر صورت به صورت معشوق ببینه هم خواجه و هم خانه و هم کعبه شمایی هم خواجه و هم خانه و هم کعبه شمایی. سگی نورا دیده؟ مرغ شوربا در طبق میخورن، در کوسه میخورن، همش تیار. تیار دیده؟ خونه هوارای ما ده همه چی تیار تیار. نه نمی‌پرتم. زمینا همه تیار با کشت و کار. این هوار ما در روز 1000 پلان در کلاش می‌بیاد، 1000 business، 1000 کار. فهمیدی؟ 1000 business، 1000 کار. هندوکش ما؟ ما یک گوسفندچه دارم واده. نه هیچی هوی نکن. گوسفندچه داشته بوی نه. مرغای خیلی ای چی سورت مرغای تریا پور؟ میدونم مرغای فرامرز پوش پشموش بی؟ میگوی مرغ زمستان نباشه. ای فرق ندارم. تماشا بینه نه پیچکاشون بیرون. نه. یه سومای خونه ده 10 روز زندگی کردگیم کدوم ساله. سالای 2005. نه دروغ گفتم 2004. 2004 ما همجا آمدگیم یا 10 روز 20 روز در همجا Жить кардагиам. Э, Раҳмоналӣ, чиай? Як кадоми. Дадаш мегӯяд, як кадоми. Не, оли бести ҳам соҳиби дастархон биёя. Оли бес соҳиби дастархон биё. Подписчикои на мурғи хонагӣ кате мурғ шӯрбо буда. Зелени свежий қати. Фармаш биё. Впереди долгий путь. Раҳмоналӣ мега бре бига я пиёз пус кна ҳеҷ чӣ карда мехаза хай фаромад. Не худш омад. Чӣ ном духтараш? Духтараш чӣ ном дора? Муҳайё? Дурӯғ гуфтӣ, хеле нест. Пиёз дорӣ? Пиёз. Салат аст. Не, я пиёз пускут салат аст. Ту намедонӣ ки авлод ба пиёз бихӯрад. Накарда хизмат накардай мардак. Мара мегӯ хизмат накардӣ. Хизмат накарда намедонад чӣ мехӯранд ҳайварош. Хизмат кунӣ ки бидонӣ ҳайваро чӣ мехӯрад. Хизмат накардӣ намедонӣ ҳайваро пиёз сафед мехӯрад намехӯрад. Подписчико мо ай ҳами душанбе соати чанд биромадем, намедонам, як биромадем, сем ним расидем. Оста оста омадем. Рамнол мега не авқоти қишлоқ маззаш дига бо мазаем таъриф кардааст, ки авқотои мара нол акка гуфта. Ман мегӯям ки ай қадар раҳ омада гишнагира мурдагиен барои ба маза метова. Не ира картошкаша дига хаме духтиям. Чӣ фарқия дора картошкаи ай картошкаи авқот духтаги ман? Ябора ами завтрак обед кини любой чихи ба маза метова. И ба маза, муки олтон ба маза. Олем ҷуворо. Муш секрет шамияй. Тамошобинон одамура зодгоҳошон ба маза метова да назаршон. Спандушина бине. Хона медроям. Мо ҳам ами мара мамтари майда агар та доштум девонам кард ба тафш кардам. И қайш диане. Ҳа? Эй сага, где в tej зоти сага? Во. Бо миёрата. Хонаи амакиш омадем, сагоша бини сагаи душанбе хадам. Э мегазан. Чӣ хеле бадҳайбатан ку? Добрый день. Дамнат фро добрый. Подписчику. Фермера дидем. Яма хонояму, короче, мурғва. Диде ферма доштаи. Нам халос шуди. Ю дами хона калонсан. Майда чак будан? Майда майда будан? Ом сарбудаги аймои мардам мегашта. Гӯспандаи хона. Соз раҳмат. Хонаи қасингилам. Кафтарошон я соло видео карда будам. Ба ман кардан дар кор буд. Гӯ хона дум маълум. Дилбар гудаку. Тамошобинои уже хонаи дигаҳе вармай. Инҷа майдача буда. Бузи Покистон доштиян ё дар куҷое. Пиёз доштиян, чизе доштиян. Шумо мара меге тамбал хуҷайна. Занои ҳеварои мара косоошон бегашт ноштай. Мара шумо тамбал нагем дига. Ина. Ина. Ҳеҷ вақт наге хосият рӯз рӯз мегардӣ. Ман рӯз рӯзам гардам косоом шуштага. На. Як бор дига салом алейкум, подписчико. Чӣ хеле ки дидед, дар аввали влог на салом буд, на алек. Саросима рафтем. Рости гап, дига вақт нашуд видео кунам, ҳалол гап занам. Баъд дар охири шаб на хая, на ҳечи, ана зарядам полный мурда буд. Дига видео кунӣ дар онҷо тамом шуд. Ба ҳамин хотир и влога салому хайрхушаш дар охира. Раҳмат, ки тамошо карде. Саломат боше, бо видеои нава ждать кунем.